ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин навори имза мо якчанд намуни мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои беҳад арзон. Агар шумо дам замин, мошин, хона, квартира, техника, аппаратур боша, агар дар WhatsApp рӯи кунем суратош ҳамроҳи маълумотош, навори бадна рекламаш мекунем, фурӯштам мегзорем. Ирӯз 10 августи соли 2024 1000 рубл 118 сомону 50 дирам дар бонки Эсхата. Ба канали Саудо ТВ хушомаден. Ирӯза видеода ҳастай. ВАЗ 2109, ВАЗ 2106, BMW тройка 2 дона, Мерседес кузов 124 ҳастай, Nissan Maxima ҳастай, Hyundai ҳастай, Астраҷи ҳастай Хечбек, Астраш караван ҳастай, Астраев каравани простой ҳастай, Toyota Camry ҳастай, Toyota Vitz ҳастай, Lacetti ҳастай, Matiz ва дигар мошино баҳри шумо. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ҳамин наворда бачаҳо ҳози лайкора бизанен, подписатсия кунен, ана навора сар мекунем. Дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва, Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунен аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунен, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. Дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ҳуҷҷатотон тамом шудагай, ба компанияи акаи Ҷамолиддин муроҷиат кунен. 8 сола стаҷи корӣ дора акамон. дар ҳарди WhatsApp аз номи канали Саудо ТВ зангза масъала кунем. бачаҳо азиз, мошинои хуби замонавӣ, комфортни бо шароитҳои беҳтарин шуморо аз ҷои зист мегиранд, соҳу саломат худо хоҳад границаро мегзаронанд. ина занг занен, касоне ки ҳуҷҷатотон тамом шудагай, акамон худо хоҳад шуморо кӯмак мекунад. 24 соат акаи Ҷамолиддин дар хизмати шумо дӯстони азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. BMW тройка ҳастай ки солаш 1999. ана ҳамин BMW бояд дарҳол савдо карда шавад. адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. гази бензин 45 000 сомонӣ меган. беҳад мошинча тоза, қонуну қоидааш қатъӣ, мотораш 1.8, коробкаш механика. барои тамос рақамҳои 4450 ахираш ёки WhatsApp-шон +7 931 аз Русия прямои бачаҳо занг бизанен, маслиҳат карда бигиринша. бо савдо ҳам мешавад. ҳуҷҷат надора, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин, касоне ки харидори аниқ ҳастен, WhatsApp ёки дастӣ занг занен. бачаҳо азиз, мегзарем ба дуюмин бочкаи фурӯшӣ. бочкаи фурӯшӣ ҳастай ки равон кардан дар ноҳияи Хурусон бо нархи 25000 сомонӣ савдо карда мешавад. бочка мега худаш 4 тоннаву 200 килограмм, мақсад аму дохилиш бор мебарад. амуқа мақсад литра ёки амиқа хулас дохилиш меғинҷада. 4 баллони нав дора, истеҳсоли СССР, дар ҳолати беҳтаринай меган. хулас дар пушти ҳамин мошин бор мекунен, ҳай карда мерен. касе ки мехара, касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин техника дорен, ина марамат акамонда занг занен 907 ахираш 86. WhatsApp-шон аз номи сомонаи ютуби Саудо ТВ занг занен. мега дар ноҳияи Хурусон назди бозорда қарор дорад. ина марамат зангза бинеша. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. бачако лайкора занен, хоҳишай ҳаматон по-братски навора қадрдонӣ кунен, лайка занен, даш тамошо кунен. Opel Astra ҳастай ки дар кузови универсал, соли баромад 2006 сол, дар Душанбе нахаду 56000 сомонӣ, краскаи сафед, бензини газ, мотори 1.6, коробкаш механика. WhatsApp-шон 0205, мотори Экотек, аккумулятори тозаҳак, краскаи мошинам без трешина, дискачҳои фасон занагӣ, боз муомилаи хубам дорад. срочна
ҳама ҷош созай. Краскаш мақсад маълумоти бештар оиди ҳамин мошинча. рақамҳои WhatsApp 0205 аз номи Сомонаи Савдо ТВ занг занен, боз шумода скидка мекунад бачаҳои азиз. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае, ки дар кузофи каравани простой универсални караван ҳол аст бачаҳои азиз. солуш 1996. ҳолати хуби техникӣ дар Душанбе айни ҳол нахаду гаштестае. сезони караванчаи тозаак 33000 сомонӣ солҳои 96. бензини холӣ, моторуш 1.6, коробкаш механика, рақамҳои 75-51 да. нашоти ҳамин караван мақсад пирсон шин бачаҳои азиз. краскаи сафед универсални, ҳолати хуби техникӣ нахаду дар Душанбе айни ҳол мошинча гаштестай. маълумоти пурра оиди мошин худотон бигирен, чунки ҳамин маълумот мо оиди караван қабул кардем дӯстон. лайкотона бачаҳо конкретни бизаненда. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае, ки соли баромад 2000 сол. ана Astra J, ман Astra J. 2000 сола шумо 55000 да мехарен. боз Astra J караван будааст. дар шаҳри Душанбе 55000 сомонӣ. моторуш 2.2, коробкаш механика. мошин просто зури бад медавада, ай моторуш маълум. WhatsApp-шон 75-65 да занг занен. срочно состояние мошин мега хубай. кондитсионери ях, 4 та электропакет, документо 1 сола, ҳамроҳи утилизатсияи умрбод. муомилаи хубам дора, краска тоза. состояние мошин просто зури бад дӯстон. 55000 меган, боз муомилаи хубам дора. худотон бо занг зада маъқул боша бигиринша. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Mercedes кузов 124 ҳастае, ки соли баромад 1993 сол. Душанбеда 35000 меган, дизелӣ будааст, 2.5 механика. WhatsApp-шон 2309 да занг занед. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надора, документҳои солона, утилизатсия дора, номеракош падарка. расходаш 7 литр, дискоҳои 17. мақсад беҳтарин ҳолатда қарор дорад. харидори конкретни занг зана, беҳуда занг назанен. муомила дар пеши капоти ҳамин Мерседеси 124 мега. ҳамин маълумот. салон кожа, дарун полни светомузика, мордаи фасони, кузофи 124, номерош 0124. ҳафтумин мошини фурӯшӣ дӯстон. навора бо диққат бачаҳо пропуска накунед. либои маркаи мошин пашти ҳастанд. ВАЗ 2109 ҳастае, ки соли баромад 2001. дар Душанбе 13000 сомоние бача. шумо дар 13000 сом ана ҳамин 09 чикор мекунед, харидо метонед. бензини холӣ, моторуш 1.5 механика будааст. WhatsApp-шон 7000 ахираш аз номи Савдо ТВ занг занед. мошинча 100% мега, ягон расходиш намекунед. краска нав, мотор, балону нав, 3 моҳа ҳуҷҷат дора. савдо бо мешава. илтимос конкретни нолнахаро ҳамун нафаро инами рақамҳои 788 477 30 ҳам дастӣ ҳам WhatsApp занг занен. мо ҳам мардакем, муомилаи хубам ҳамроҳи шумо мекунем. бара ма занг занен. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. ростӣ бовар кунед, ҳам як дусе наворае, ки умуман дастгирӣ нест бачаҳо. мо навор мекунем барои шуморо. шумо ки тамошо мекунед, навор мекунем. не ки шумо анчо кунен, лайкотона бизанен. ҳамин хонахар, мошинхар набошинам, подписатсия кунем бачаҳо азиз, подписатсия. Toyota Vitz ҳастае, ки солиш 2010 дар шаҳри Душанбе. 55000 сомонӣ. мошинчаи зур,
май даҳаки удобни. Бензини холӣ моторш як коробкаш автомат. Рақамҳои 904 14 59 12 занг занед. мотор, коробка, кузов, краска, баллоно, ходовой, кондитсионер, садпоиза, запасной баллон дар кузов. Ина дарунаш тозаҳак. муомилаи хубам оид ами виц боз дора. рақамошда занг занед дӯстон. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Camry соли баромад 2003 дар душанбе 49900 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини газ, мотор 2.5 автоматика. рақамҳои 13 ахираш занг занед. мошинча дар беҳтарин ҳолат, кондитсионер ях, машина экономичный мега, плюс гази евро 4, яксола ҳуҷҷат, утилизатсия, налог ҳамаш нав кардагӣ. мошина бики ҳайка тамом, срочно сум дар курай. рости 2-3 бор мо да занг задан ки ҳами хонаҳомона, мошиномона дар реклама мемонем, ҳаста аму бадбахтое ки фиребшон мекунанд, мо мошинои шуморо мехарем, мо хонаҳои шуморо мехарем, ҳамин қасумаро партоен, мо аз пеш рафта мақсад мошини шуморо мехарем да фирептон мекуна. и хеле ҳолатҳо зиёд мешавад. бачаҳо азиз, бовар накунед, ҳеҷ касда бовар накунед, хоҳишам ҳаматон. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастае ки номеракҳои транзит Chevrolet Lacetti фурӯшӣ солҳои 2008 дар душанбе 35000 сомонӣ меган. ана мошин, мана мошин, мурдай зур, дарун тоза, краска тоза, состояние чотка, мошинчаи зур. 35 та муомила доранд. гази холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. ватсапшон да занг занед 4630 аз номи сомонаи ютуби Саудо ТВ. мошинча меган нав, краскаш дагай, мотори Opel задагай, аккумулятори нав, ходовойшам мақсад бад нестай. Ласетиёхчон солҳои баромади наван ҳамаш тоза. бачаҳо азиз, ростаки Daewoo Lacetti бо номи Chevrolet дар пушташ. хулас муомила кунед, нашоташ маъқул боша бигирен шо. мегзарем ба 11-ҳамин мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima ҳастае ки соли баромад 2005 37000 сомонӣ. ба 37000 сомонӣ ана ҳами Maxima-ра метавонед харидорӣ кунед. бардор азиз, бензин плюс газ, мотор 3, камтар расходаш зиёдтар будааст, коробкаш механика. ватсапшон 4848 аз номи канали мо муроҷиат кунед. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад, кондитсионер ях, гази евро 4, ҳуҷҷатҳо то моҳи октябр алиш мешава. желанира мебинем, мақсад вариантҳои худтона пешниҳод кунед, маъқул боша алишам мекунем. мошиное ки коробкаш автомат боша мега бо бисёртар ҳамин мошиноз боша, агар мақсад бо алиши вариантҳо зиёдтар мешава. фақат мошинои автоматикада акамон чи ҳавас доштааст. мақсад Matiz дорен, Lacetti дорен ё ки Opel дорен, ами автомат боша мега мешава, шид алиш мекунем. мегзарем ба 12-ҳамин мошини фурӯшӣ. Hyundai Elantra ҳастае ки солаш 1993 дар ноҳияи Ёвон бо нархи 20000 сомонӣ. ина Hyundai Elantra-и фурӯшӣ ҳастае. бачакое ки ба хотири Hyundai тамошо мекунанд, боша агар дар комментария заметка камонем, шуморатон зиёдтар боша, мо Hyundai ҳам зиёдтар набор мекунем. бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш механика. ранги Vectra A нигоҳ кунед, дам бигиред, фасончаи зур, аки солҳои 93 айне ки тозаак дӯстон азиз. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ватсапшон 0706 да касоне ки ҳамин мошина харидорӣ карданиен, ҳамун нафаро ина марамат занг зада маслиҳат карда бигирен. алиш мешава, алиш намешава, ҳичи нагуфтан, худотон вариантотона пешниҳод кунен. мордаи Vectra A. мегзарем ба 13-ҳамин мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае ки солҳои баромади 1999 дар душанбе бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад.
бензин газ моторш 08 заправкаш мекне фурӯмӯш мекунад бача азиз ки ҳами ма оё газ ё бензин расход кардестам ё ки накардестам. 08 айда просто камрасходи бад. рақамҳои 7171 срочна сум дар корай. ассалому алайкум мардами матисхар мега документҳо ҳамаш ҳастай утилизатсия 4 баллони нав ҳама чиш хулас ҳастай кор мекуна 100%. аниқ нафарое ки матисхарен ҳамун нафаро ина марамад пажалуйста рақамҳои 7171 дастӣ муроҷиат кунед бо камтар муомила ҳам мешавад. дӯстон азиз, мегзарем ба 14-ҳамин мошини фурӯшӣ. ваз 2106 астае ки соли баромад 1992 дар душанбе бо нархи 13200 сомонӣ фурӯхта мешавад. салончаш тоза, краскачашам тозаҳак, краскаи нав кардагӣ ёкунен. 13200 сомонӣ бо муомилаш қатъяй. бензин плюс газ 1:1 механика моторш. мотор 1:1 даст, коробкаш механика. рақамҳои 83 ахираш срочна фурӯхта мешавад. 2106 ҳолати хуби техникӣ, состояние мақсад соз, без документ. занг зана конкретни харидоро боша ҳамун нафаро ина марамад занг занем боз муомила мекунам. мегзарем ба 15-ҳамин мошини фурӯшӣ. BMW тройка сервис астае ки соли баромад 1991 сол дар шаҳри ҳисор бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. гази холӣ, мотор 1:8, коробкаш механика. рақамҳои 7787 занг занен маслиҳат карда бигирнеша. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документҳои солона нав, 4 баллон нав. состояние мошин бад нест, ҳолати хуби техникӣ нахаду. муомилаи хубам оиди ҳами BMW 3 камбеш дора. 20000 боз муомилаш қатъия бача азиз, муомилаш қатъия. ина касоне ки BMW арзон хоҳиш карден, акамонда рақамҳои дастӣ 119 да занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. навори имрӯзаи Саудо ТВ ба 15 дона мошини арзон ҷамъбаст шид. номерои ма барои реклама кардан. мошин дорен, замин, хона, квартира, техника, аппарат, компания чизе бошад дар ҳами WhatsApp суратоша, видеонаворша рӯй кунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. бародарҷоно хоҳишай ҳаматон лайкотона монен. дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона мошин дар кор, навори баъдна пешон мекунем. видеои пагаина худо хоҳад хонаҳои арзон мешавад. зиндаву сарбаланд